пурсарусадотарин хабари ҳафтаи ҷорӣ ҳодисаи шаби 27 март дар деҳаи Якаттути ноҳияи Вахш буд ки Шарифбек Зиёеви 26 сола ва Гулҳаваз Шоеваи 17 сола пас аз 3 рӯзи оиладорӣ эҳтимол даст ба худкушӣ заданд. Сафархоҷа Зиёев бародари Шарифбек рӯзи 30 март гуфт ки ҷасадҳоро аз оғили канори ҳавлияшон ёфтанд. ҳамон субҳ аз хонаи домоду арӯз ҳеҷ садо набаромад. фикр кардем ки хобидаанд, дертар ҷасадро овезон ёфтем, нақл кардааст ӯ. аз додситонии ноҳияи Вахш аз тасдиқу таҳқиқи ин ҳодиса хабар дода ва гуфтанд ки ҳодиса ба худкушӣ монанд аст, аммо ҳанӯз барои худкушӣ номидани он далелҳои кофӣ дар даст нест. дар ин баробар пайвандони Шарифбек Зиёев ва Гулҳаваз Шоева ба худкушӣ будани ҳодиса таъкид доранд. Пайвандони арӯсу домод мегӯянд аз хонаи хоби онҳо номае ёфтанд ки зоҳиран қабл аз марг навишта шудааст. дар нома навишта шудааст ки дигар зиндагӣ кардан намехоҳем. навиштаанд мо бо хоҳиши худамон худкушӣ мекунем. хешони домод гуфтанд ки ҳусни хат ба навиштаҳои Шарифбек Зиёев монанд аст. ёдовар мешавем ки Шарифбек Зиёеви 26 сола ва Гулҳаваз Шоеви 17 сола ки барои расидан ба синни балоғат чанд моҳаш монда буд, рӯзи 24 марти имсол издивоҷ карданд ва пас аз 3 рӯз ҷасадҳояшонро пайдо карданд.